ҳарчанд дар роҳи душанбе чаноқ аз километри 48-96 бориши барф ва тармафароӣ бештар аст, кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои махсус тоза кардани роҳро вусъат мебахшанд. ин ҳам ба он хотир аст ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт тариқи роҳи мазкур таъмин бошад. давоми 2 рӯзи охир танҳо дар ин масир наздики 20 тармаи хурду калон бартараф карда шудааст. ба гуфти масъулони ширкат ин кори саҳлу осон нест, зеро дар минтақаҳои кӯҳии роҳ бориши барф зиёд буда тармаҳои фаромада низ қобили мулоҳиза. аммо бо вуҷуди ин ҳама кормандони намояндагиҳои филиали ширкат дар минтақаи Барзоб ва Зарафшон ҷони худро дар хатар гузошта роҳро аз барфу тарма тоза менамоянд, то ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир ба таври доимӣ таъмин бошад. маълум гардид дар аксар чуптаҳои роҳи душанбе чаноқ барф баланд буда, калонтарин тарма 500 метр паҳноӣ ва беш аз 20 метр баландӣ дорад. масъулони ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ, хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва фаромадани тарма маҳдуд кардани хатари фаромадани тарма асосан дар минтақаи Барзоб бештар аст. аз 13 марти соли 2021 то 14 марти соли 2021 дар масири роҳи душанбе чанак тармафароӣ ба вуҷуд омад. аз километри 62 то километри 72 ки айни ҳол мо дар ҳамин километр қарор дорем, 9 тармаи хурд ва 1 тармаи бузург фаромад. дар ин муддат самти ҳаракати нақлиёт аз ҳар ду тараф баста шуд муваққатан. тармаи калон ҳаҷме ки дар километри 72 фаромад бо дарозии зиёда аз 200 метр ва баландии тақрибан 8-10 метр фаромад. аз километри 87 то 89 тармаи бо дарозии 460 метр ва баландии 5 метр фаромад. ва кормандони айрес бо ҳамаи ин мушкилиҳо нигоҳ накарда тамоми техникаҳои пурқудрати худро сафарбар намуданд то ин мушкилот ва ин тармафароие ки дар ин шаб омад сари вақт бартараф шаванд. 2 рӯзи охир мусофирону ронандагоне ки бо сабаби фаромадани зиёди тарма дар роҳ дармонда буданд, муваққатан дар бошишгоҳҳои кормандони филиали ширкат ҷойгир ва бо маводи аввалия аз ҷумла ғизо таъмин карда шуданд. баъзеҳо иддао доранд ки чун роҳи душанбе чаноқ пулакӣ аст, бояд 24 соат боз аст, вале масъулони филиали ширкат мегӯянд амини бехатаримандон дар вақти бори пуршиддати барф ва тармоӣ болотар аз ҷанбаҳои дигар аст. ба ин хотир дар сурати ба вуҷуд омадани эҳтимоли хатар ба ҳаёти ронандагон ва мусофирон ҳаракати тамоми намуди воситаҳои нақлиёт дар ин масир муваққатан манъ карда мешавад. дар робита ба ин аз ронандагону мусофирон даъват ба амал оварда мешавад ки муқаррароти аз ҷониби корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба эътибор гиранд. ширкати айрес ки нигоҳбони ҳамин роҳ аст, ҳангоми фаромадани тарма аз ҳар ду тараф мо дар роҳ будем. айрес ки нигоҳбони ҳамин роҳ аст, ҳангоми фаромадани тарма аз ҳар ду тараф мо дар роҳ будем. якум ро аз бобайни туннели ҳамин доло аввале дар шӯравӣ аст, аз он баровард ҷойи гарм, нони гарм, адёл додан, ҷойи хоб маъин кардан, тушонкот додан, нигаҳбин кардан, ором кардан мардум аст, занакор аввал ҷо кардан. техникаву механизмҳои ширкат ки беш аз 200 ададро ташкил медиҳад дар ҳолати корӣ қарор дошта, футсо теъдоди бештари он дар минтақаҳои Барзоб ва Зарафшон дар тоза кардани роҳ аз барфу тарма истифода гардид. бо заҳмату талошҳои кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон нимаи дуюми рӯзи 14 март роҳ пурра аз тармаҳо тоза ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир ин карда шуд. ба гуфти масъулони филиали ширкат, бо зиёд гардидани хатари тармафароӣ баъзе аз маҳдудиятҳо дар ин масир ҷорӣ карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор